дастоварди бузург дар соҳаи варзиш барои варзишгарон ин ҷоизадор шудан дар бозиҳои олимпӣ ба ҳисоб меравад ва барои иштироку муаррифии миллати худ ҳар варзишгар талошу такоппуи зиёд мекунад то дар ин мусобиқоти бонуфуз иштирок кунад. 32-мин бозиҳои тобистонаи олимпӣ соли 2020 дар Токиои Ҷопон баргузор мешавад ва телевизиони варзиш тасмим гирифтааст ки омодагиву нақшаҳои федератсияҳои олимпии кишварро ба шумо инъикос намояд. Ва ин навбат мо омадем ба суроғи Федератсияи тирандозии кишвар то нақшаву омодагиҳо ва тайёр кардани варзишгаронро ба бозиҳои олимпӣ бифаҳмем. Ва инҷо клуби ҷумҳуриявии варзиши тирандозӣ аст ки базаи асосии варзишгарон ба ҳисоб меравад. клуби ҷумҳуриявии варзиши тирандозӣ ягона маконест дар кишвар ки барои рушду нумӯи яке аз риштаҳои варзиши олимпӣ ҳиссагузорӣ мекунад. намуди тирандозӣ ки шомили бозиҳои олимпист имрӯз пурра ба зиммаи ташкилоти мададгори мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон вогузор шудааст. вобаста ба шароиту имконоти мавҷуда барои оммавияташ масъулин кор мебаранд. аслан рисолати клуби мазкур аз чӣ иборат аст ва кадом корҳоро масъулин ҷиҳати пешбурди ришта амалӣ месозанд? вазифаи клуби ҷумҳуриявии варзиши тирандозӣ ташкилоти ҷамъияти мададгори мудофиа аз ин иборат аст ки насли наврас ва ҷавонони ҷумҳуриро ҷалб намудан ва таъмин намудани онҳо бо ҷои машқ ва таъмин намудани онҳо бо лавозимоти дар самти машқияшон ки вобаста ба тирпаронӣ аст таъмин намудан ва онҳоро тайёр намудан барои гузарондани мусобиқаҳое ки дар пеш истодааст. рушди ин намуди варзиш айни ҳол дар як ҳолати миёна ҳам гӯем хато намекунем, вале пеш рафта истодааст. мо ҳаракат кардастем таҷҳизотое ки вобаста ба иштирок дар чораҳои олимпия аст, ҳамон силоҳу муҳимоту сари либосе ки ҳаст мо варзишгарро бо онҳо таъмин намоем ва тайёр намоем мутахассисонро дар ин самт. тарбияву ба воя расондани варзишгарони лаёқатманд ва таъмин намудани онҳо бо лавозимоти лозимаи варзишӣ дар ҳар давру замон яке аз вазифаҳои асосии роздонони ришта ба ҳисоб меравад. то кадом андоза имрӯз варзишгарони мо бо ин муҳимот таъминанд, дар рафти барнома ба шумо ҳарф хоҳем зад. имрӯз ҳама талошу такоппу ва мақсади асосии мураббиёни варзишгарон ба он равона шудааст ки роҳи худро ба бозиҳои олимпӣ Токио 2020 ҳамвор созанд. айни ҳол дастаи якачини ҷумҳурӣ барои иштирок дар мусобиқаҳои интихобӣ ки соли равон дар якчанд кишварҳои хориҷ баргузор мешавад омодагӣ мегиранд. В этом году начинается отбор кандидатов на участие в Олимпийских играх. То есть будет проходить ряд кубков мира по стрельбе пневматического оружия. Вот. Наши ребята сейчас уже находятся на сборах. Два кандидата основных. Это Файзуллаев Бижан и Лагутенко Малика. Файзуллаев Бижан стреляет из пистолета, а Малика стреляет из винтовки. Вот сейчас они находятся на сборах, и в ближайшее время они поедут в Кувейт для участия в азиатских соревнованиях, а из Кувейта поедут в Нью-Дели, там будет Кубок Пира, который дает право заработать лицензию на участие в Олимпийских играх 2020 года, которые будут проходить в Японии. Вот ребята сейчас готовятся в настоящий момент. Ну, буквально, говорю, 22 числа они поедут в Кувейт, там продолжат сбор. И потом уже будут участвовать в первых отборочных соревнованиях на Кубке мира в Нью-Дели. После Нью-Дели у нас по программе календарного плана будут соревнования в Мюнхене в июне месяце. Кубок мира будет. Они поедут туда. Потом будет 12-й азиатский чемпионат по стрельбе из пневматического оружия. Поедут туда. Там тоже можно заработать лицензию. И в последующем уже будет в Пекине Кубок мира, где они могут заработать лицензию на Олимпийские игры. Вот надеемся на вот эти вот основные мероприятия, которые будут запланированы в этом году.
оя бо ҳамон малакаву маҳорат ва таҷрибае ки варзишгарони мо доранд метавонанд бо мавқеъгирияшон дар сабқатҳои интихобӣ комёб шаванд, зеро ҳайати мунтахаби моро танҳо ҷавонону наврасон ташкил медиҳанд. اگر دو دستاورده که همین ورزش تیراندازی تاجیکستان در 2 سال اخیر صاحب شد، اگر همین رو نظر گیریم در حقیقت موفقیت زیاد است با وجود اینکه کمبودی‌ها بودند، لیکن اگر همین دو پدیده نوظهور را از نگاه تحلیلی از نگاه تاریخی مقایسه کنیم، این آغاز یک ابتدای بزرگ است، زیرا که اگر همین دو چهره انکشاف یابند رشد کنند، از اینها در بازی‌های مثلا تجساده المپی توکیو 2020 نیست میتوان که به یک دستاوری تازه نوعی شد. ҳамон ду падидаи навзуҳуре ки Абдурақиб Қодиров баён карданд, яке Малика Лагутенко ва дигаре Бежан Файзуллоев мебошад, ки ҳар ду варзишгарони хеле ҳам ҷавон мебошанд ва маҳз ба ҳар дуи онҳо мураббиён умеду боварӣ доранд, ки имрӯз бо онҳо тамринҳои лозимаро мегузаронанд. Малика Лагутенко ягона варзишгарест, ки тавонист аввалин медали тиллоро аз ин риштаи варзиш ба Тоҷикистон биёрад. ӯ соли 2015 дар чемпионати Осиё миёни наврасон мақоми аввалро ишғол намуд, ки ин пирӯзӣ барои намояндагони ин риштаи варзиш ягона дастовард ба ҳисоб меравад. 3 соли баъди Малика дар як қатор мусобиқаҳои сатҳи Осиёву ҷаҳон низ ширкат карда бошад ҳам, вале ин дастовардашро дубора такрор карда натавонист. аммо аз ин мусобиқаҳо таҷрибаи баланд касб карда имрӯз мехоҳад дар ҳамаи бозиҳои интихобӣ ширкат намуда ҳуқуқи иштирок дар бозиҳои Олимпии Токио 2020-ро пайдо кунад. дар мавриди омодагиҳояш ӯ чунин мегӯяд: Подготовка к Олимпийским играм проходит успешно. С каждым днем результатом становится все лучше и лучше, стабильнее и стабильнее. Вот. Мне кажется, что заработать квоту очень даже возможно. Может быть, даже не сразу, не на первых квотных соревнованиях, но в этом году я уверена на 100%, что взять квоту – это абсолютно возможно. Нет никаких проблем по подготовке, потому что нам помогают, нам дают оборудование, наш тир становится все лучше. Ближайшие соревнования будут у нас квотные в Индии. Мы туда поедем, но там дальше, Бог даст, возьмем квоту. варзишгари дигари мо Бежан Файзуллоев дар бозиҳои Олимпии наврасон дар Буэнос-Айреси Аргентина соли 2018 дар тирандозӣ аз тапонча ба масофаи 10 метр дар ҳайати дастаи омехта ҳамроҳ бо варзишгардухтари ҳиндӣ Ману Баҳакер сазовори медали нуқра шуд. вале медали Бежан на ба дастаи Тоҷикистон, балки ба тимҳои омехта, ки таҳти парчами Олимпӣ ширкат доранд, марбут аст. вале дар Олимпиадаи соли 2020 Бежан мехоҳад ба Тоҷикистон медал биёрад. мо фақат ҳами физподготовка бошад дар кор, бояд ки давем, ҳами физкультура машқ кунем, кам залда качаца кунем ва постоянно бояд ки машқ кунем, ҳами кати силоҳои хидмон кати паронем, ки настрели хидмон бисёр шава, ки натарсем вақти мусобиқа парондан, истодан, баромад кардан. барои иштирокат дар бозиҳои Олимпии дар Токио 2020 ман тайёрӣ дидастам, мусобиқа рафтаистам, сахт машқ мекунам. яке шава ки ман мегирам ягон квота ё литсензия, ами мехоҳем ки баромад кунем. дар ҳами Тоҷикистон мо ҳамаша дорем, ҳам муаллим дорем, ҳам ҳами силоҳо яроқ дорем, тир дорем, ҷои тирпаронӣ дорем, ҳами ранги дар залои тирандозӣ дар Россия, дар Казохистон. не ки яхта вақт айтане ки бисёр одам наметавонад парвоз кардан, дар дигар мусобиқа баромад кардан, мо кам дорем ҳами варзишгар. кумитаи миллии олимпӣ, ки маркази фаъолияти федератсияҳои олимпии кишвар ба ҳисоб меравад, масъулинаш бобади варзишгарони тирандозӣ ва имконияти роҳ ёфтани онҳо ба бозиҳои олимпӣ талабу тақозои дигар доранд.
дар бобати федератсияи тирпаронӣ ба варзишгарони тирпаронӣ гуфтанӣ ҳастем ки айни замон дар радабандии ҷаҳонии варзишгарони мо дар ҷойҳои баъди 50 гӯем ки 60, 70, 90 аз 100 болода ҳастанд. ин албатта ба мо яке аз мушкилотҳоро меорад ки мо ба даст овардани роҳат душворӣ мекашем. барои он ки фақат дар мусобиқаҳои интихобӣ варзишгароне ки ҷойҳои якум ва дуюмро ишғол мекунанд о метавонанд роҳат ба бозиҳои олимпии Токио 2020 тариқи ҳамин иштироки мусобиқа ба даст оваранд. пас инҷо суоле ба миёд меояд ки дар сурати дар зинаҳои поёнӣ қарор гирифтани варзишгарони мо дар радабандии ҷаҳонӣ оё кишвари мо дар сатҳи минтақа дар ин риштаи варзиш рақобатпазир ҳаст ё на? магар мо дар сатҳи минтақа гӯем, гузашта аз ин дар сатҳи минтақа дар сатҳи иттиҳоди давлатҳои мустақил вақте ки 4 маротиба дар ҳамин Тоҷикистон мусобиқаҳои байналмилалӣ баргузор шуд, дар он мусобиқаҳо кишварҳои Россия, Беларусия, Озарбойҷон, Қазоқистон ва Қирғизистон иштирок карда буданд. дар ҳамин се мусобиқа ки иштирок карда буд, Тоҷикистон ё мақоми дуввум ё мақоми сеюмро соҳиб мешуд. аз нигоҳи рақобатпазирӣ мо ҳам дар сатҳи минтақа, ҳам дар сатҳи минтақаи Осиёи марказӣ, ҳам дар сатҳи иттиҳоди давлатҳои мустақил мо комилан рақобатпазир ҳастем. зеро мо пойгоҳ дорем. ин пойгоҳ ки масалан ҳамин гуна толере ки қарор дорем, ин дар замони шӯравӣ дар байни 5 кишвари Осиёи миёна танҳо дар Тоҷикистон бунёд шудааст. дар дигар кишварҳо ин пойгоҳ вуҷуд надорад. бар замин мо масалан мураббиёнро ҳифз кардем. инҷо на танҳо дастгирии ташкилоти маддгори мудофиа, ин дастгирии Федератсияи варзиши тирандозии ҷумҳурии Тоҷикистон бузург аст ки ин биноҳоро таъмиру таҷҳизонданд. зеро биноҳои замони шӯравӣ буданд, аммо дастгоҳи таҷҳизоте ки мебинед, ино аз ҷониби Федератсияи варзиши тирандозии ҷумҳурии Тоҷикистон дастхаст карда шуданд. зеро чуноне ки огаҳ шудед, ақидаҳо гуногунанд, вале ҳадаф як аст. бояд варзишгарони хубу бо маҳорат рӯи майдон биёянд, то дар қатори дигар кишварҳо аз ин риштаи варзиш Тоҷикистонро намояндагӣ кунанд. инҷо суоле ба миён меояд ки чаро дар замони соҳибистиқлолӣ ки ин қадар шароити арзандорро ҳукумати кишвар дар соҳаи варзиш муҳайё намудааст, мо танҳо як медали ин риштаи варзишро аз мусобиқоти берун соҳиб шудаем ки он ҳам аз сабқатҳои осиёӣ аст. Привлечь как можно больше молодежи к этому виду спорта. Спорт сейчас омолаживается, поэтому когда приходят в возрасте, обычно в стрельбу поздно приходят, в возрасте 18 лет, мы, конечно, принимаем, но основной упор у нас на 13-15 лет идет. По российским стандартам, по российским нормативам у них мастер спорта международного класса может выполняться уже в 13 лет. Мастер спорта международного класса. Это очень важно. Да, мы опаздываем в этом отношении, поэтому я очень надеюсь, что данная передача как бы поспособствует тому, чтобы привлечь именно вот этот возраст. 13, 14, 15, можно даже моложе. пас агар таҷрибаи варзишгарони мо кам асту иштирокашон дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ангушшумор, магар наметавон ҳадди ақал мусобиқаҳои дохилиро пурзур кунем, то аз миёни даҳҳо ё садҳо варзишгар ҳадди ақал 1 ё 2 нафарро кашф намоем. зеро дар гузашта ба қавли мураббиён варзишгарони тоҷик ба мунтахаби иттиҳоди шӯравӣ бештар шомил мешуданд. Если брать советский период, то наша команда ДОСАП была самая сильная в Советском Союзе. Практически. Вот у нас где-то 10-12 человек попадали в сборную Советского Союза. Поэтому, естественно, силовой есть у ребят. Просто вот немножко надо поддержку, и будет все нормально. Будем надеяться. Победа будет за нами, если постараемся, будет за нами победа.
барои муваффақияти кор бояд мактаби намудҳои олимпӣ дорои ҳама шароити лозима бошаду тарбияи варзишгарон дар сатҳи баланд бароҳ монда шавад. вале аз чӣ бошад ки бо вуҷуди имкониятҳои мавҷуда дар ин соҳа фақат дар шаҳри душанбеву хуҷанд ва кам кам дар шаҳри бохтар тирандозӣ роҳандозӣ шудааст. ҳар як варзиш шумо медонед талаботи худша дорад. ин намуди варзиш ки бо яроқ сару кор дорад, барои кушодани гурӯҳҳои яроқӣ ин талаботи махсус ва иҷозати махсуса талаб мекунад ва мо медонем ки дар до саф ҳамин ришта амалӣ мекунад барои он ки ино иҷозати махсус ва ҷои толори махсус барои тир доранд. барои ҳамин ки ин намуда мо наметонем ҳар як минтақаву ҳар як ҷое ки мо мехоҳем ин гурӯҳа кушоем. барои ин хеле ки гуфтем ино яроқ кати сару кор доранд ва иҷозатҳои махсус дар кор мешавад. аслан дар ин миён федератсияи тирандозии кишвар масъулияти бештар дорад то ин риштаи варзишро ҳам дар кишвар ва ҳам дар сатҳи байналмилалӣ намояндагӣ кунад. танҳо тариқи телефон ба мо муяссар шуд ки бо намояндагони федератсия ҳамсӯҳбат шавем ва онҳо зимни суҳбат иброз доштанд ки 2 соли охир шарту шароит ва сафарбар кардани варзишгарон ба мусобиқаҳои байналмилалӣ бештар шудааст. инчунин иброз доштанд ки барои омодагии олимпӣ низ шароит муҳайё мекунанд. вале ба қавли масъулин бояд мақоми дигари ваколатдор кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш бояд таваҷҷӯҳашро нисбати ин риштаи варзиш зиёдтар кунад. аз нигоҳи сиёсати давлатӣ ки ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи варзиш ва тарбияи ҷисмонӣ асос ёфтааст. рушди ин намуди варзиш низ дар қадори дигар намудҳои варзиш ба зиммаи кумитаи кор бо ҷавонон варзиш аст. ташкилоти мадгори мудофиат танҳо бо назардошти нақши ватандӯстонаи хеш танҳо шароит фароҳам меорад. шароити инфраструктурӣ, таъминоти мураббигӣ. боқӣ масалан ба зиммаи федератсия аст ба зиммаи кумитаи кор бо ҷавонон варзиш аст. масалан ман фикр мекунам ки он ба нақшаи тақвимии чорабиниҳои варзишие ки дар сатҳи кумитаи кор бо ҷавонон варзиш аст баргузории мусобиқаҳои риштаи варзиши тирандозӣ нокифоя ҳастанд. он бояд бештар баргузор шаванд. ва аз рӯи нақшаи чорабиниҳое ки имрӯз ҳоло пешбинӣ шудааст, шояд дар тирамоҳи ҳамин сол як мусобиқаи байналмилалии иттиҳоди давлатҳои мустақил барои дарёфти ҷоми иттиҳод дар шаҳри душанбе баргузор гардад. сергей бабиков иштирокчии бозиҳои олимпӣ лондон 2012 ки ба қатори даҳгонаи беҳтаринҳо шомил шуда буд, як муддат ба ҳайси мураббӣ ба варзишгарон дарси маҳорат меомӯхт. ба ақидаи ӯ муваффақияти кор аз мутахассисони ботаҷриба вобастагии калон дорад. Спорткомитет чуть-чуть больше внимания уделял это самое развитию. И, конечно, 3 тренера на весь Таджикистан, поверьте, это, я не знаю, это очень мало. 3 тренера на весь Таджикистан. Притом это олимпийский вид спорта. Тренера, у нас главная проблема, конечно, и тренеров не хватает. Тиры есть, главное. С оборудованием, конечно, тоже проблема. Хотя бы, если тренера нет, зачем это оборудование, зачем это оружие? Чуть-чуть побольше внимания. И у нас в народе бытует мнение, взял винтовку или пистолет, я нажму и попаду куда хочешь. Практически, я вам скажу, такого не бывает, никогда не будет. Этому надо учиться. Это, если профессионально, что это, конечно, годами. Так, чтобы на уровне там первого разряда или кандидата в мастера спорта, это 2-3 года. бо такя аз сарчашмаҳои таърихӣ иттилоъ пайдо кардем ки баъзаи варзишгарони мо дар қаламрави осиёи миёна пурқувват буда ҳамин бинои замони шӯравӣ бунёд ёфта дар дигар давлатҳои осиёи марказӣ мавҷуд нест. дар 2 тамрингоҳи мавҷудаи клуби тирандозӣ ки ҳамарӯза мураббиёни кордон ба шогирдон сабақи тирандозӣ меомӯзонанд, дар яке аз ин толорҳо варзишгарони касбӣ ва дар дигаре машғулиятҳои ҳаваскорони ин ришта ба таври ройгон гузаронида мешавад. ба қавли мураббиён бояд варзишгарон марҳилаҳои гуногуни омодагиро паси сар кунанд.
Как в любом виде спорта, то есть у спортсмена 3 периода есть. Это подготовительный, соревновательный и обязательно восстановительный период. Для того, чтобы подойти к следующему старту в оптимальном состоянии. Вот. Для этого в подготовительный соревновательный период они должны определенно какой-то получить наряду с опытом небольшое утомление. Вообще в спорте говорят так, надо победить себя. Если сможешь победить себя, значит выиграешь соревнования. Психология, состояние, физическое состояние у всех нормально у ребят. Психика должна быть, сила воли. Вот это зависит от спортсмена. Сможет победить себя, значит выиграет соревнования. Вот в этом плане работаем над ними сейчас. Вот поэтому мы возим на соревнования, на Кубки мира, чтобы они там участвовали, уверенно чувствовали себя, набирались опыта. Вот для этого. риштаи тирандозӣ нисбат ба дигар намудҳои варзиш харҷи бештарро тақозо мекунад. махсусан нархи сару либос ва силоҳи варзишӣ хеле гарон аст. аммо имрӯз федератсияи тирандозӣ ҳамон лавозимоти лозимае ки барои варзишгарон лозим аст таъмин намуда истодааст. این ورزش تیراندازی یکی از نمودهای خیلی گرانخرجی ورزش به شما می‌رود. شما تصور کنید که ارزشی یک عدد تپانچه یا تفنگچه پنیماتیکی ورزشی از $700 آمریکایی شروع می‌شود. ارزشی یک عدد تفنگ یا میلتیق پنیماتیکی ورزشی از $3,500 آمریکایی شروع می‌شود. این مونیاب می‌شود برای رشد. در شرایط امروزه با نظر داشت یعنی مبلغ‌گذاری دولتی با نظر داشت جلب مبلغ‌های داخلی تشکیلات مدگران دوفیا با نظر داشت کمک سرپرستان خصوصا فدراسیون ورزش تیراندازی امروز در مسئله تجهیزاندن تالارها با سلاح ورزشی یگان مشکل وجود ندارد. بر ضمن این از حساب بودجه دولتی بودجه‌ای که حکومت جمهوری تاجیکستان برای تشکیل مدگار مدافع همه ساله جدا می‌کند همه ساله تجهیزات ورزشی تیراندازی با نظر داشت دستاوردهایی که اختراعات زمانی نو هستند تدریجاً با کمک گردانده می‌شوند. امروز از نگاه تأمینات با سلاح، تالار، شرایط اینفراستراکتوری یگان مشکل وجود ندارد. حتی از نگاه کادر مربیگی هم مشکل، از نگاه جلب جوانان نیز مشکل وجود ندارد. дар бозиҳои олимпии соли 2020 аз ин риштаи варзиш 180 варзишгар аз ҳисоби мардон ва 180 варзишгар аз ҳисоби бонувон ширкат мекунанд ки дар маҷмӯъ 360 варзишгарро ташкил дода барои 15 маҷмӯи медалҳо мубориза мебаранд. мо умед дорем ки дар қатори ин варзишгарон дурахши тирандозони тоҷикро дар Токио бубинем.